ассалому алайкум бинандагони азиз. имрӯз пешниҳоди шумо мавзӯи ҳафтуми фанни ҳуқуқи таъминоти иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне таъминоти нафақа дар Тоҷикистон пешкаш мешавад. бояд зикр намуд, ки мавзӯи мазкур аз се савол иборат мебошад: мафҳум ва функсияҳои таъминоти нафақа, низоми таъминоти нафақа, бунёди давлатӣ ва хусусии таъмини нафақа. барои омӯзиши мавзӯи мазкур номгӯи адабиётҳое пешниҳод шуданд, ки онҳо фарогири аксаран адабиётҳои ватанӣ мебошанд, ки масъалаҳои алоҳидаи таъминоти нафақаро дар Тоҷикистон фаро мегиранд. мавзӯи якуми баррасишаванда мафҳум ва функсияҳои таъминоти нафақа аст. бори аввал дар сатҳи давлатӣ Гай Юлий Цезар дар империяи Рум нафақаи ҳарбиёнро ҷорӣ намуд. дар асри ҳафт нафақаро халифа Умар дар хилофат ҳамчун шакли закот ё садақа, яке аз 5 рукни ислом ҷорӣ кардааст. андозҳо аз ҷумла закот ва ҷизия, ки ба хазинаи давлат ҷамъ мешуданд, барои таъмини даромади ниёзмандон аз ҷумла камбағалон, пиронсолон, ятимон, бевазанон ва маъюбон сарф мегардиданд. бори аввал калимаи нафақа, ки он аслан ибораи русӣ ё ин ки лотинии пенсион ҳаст, ҳамчун пардохт, дар ҳуҷҷатҳои палатаи ҳисоби Париж дар замони ҳукмронии Людовики нӯҳ дар нимаи дуюми асри 15 пайдо шуд ва маънои маблағҳои ҳарсола ба якумин камергӯи шоҳии Англия Эдварди IV, Уильям Хастинг ва дигар ходимони давлатии Англияро дошт. пардохти нафақа дар замони Людовики IV, ки яке аз лақаби онҳо 14, ки яке аз лақаби онҳо пардохт ё подшоҳ нонхӯр буд, дар доираи махсус пайдо шудааст. сину сол дар таъини нафақаи подшоҳӣ нақш мебозид. масалан, Людовики XIV ба бевазани ҷавони шоир Сакарон, ки баъдтар дӯстдоштаи шоҳона шуд, бо номи Маркиз де Ментенон маъруф шуд, соли 2000 ливр нафақа таъин мекард. суғуртаи умумии нафақавӣ бори аввал дар Шветсия соли 1913 бо таври қонунӣ ҷорӣ карда шуд, аммо маблағи муқарраршудаи пардохтҳо гарчанд ки барои замони худ аҳамияти калон доштанд, ба онҳо имкон намедоданд, ки аз хатти камбизоатӣ раҳо шаванд, ки мавҷудияти низоми давлатии нигоҳубини пиронсолонро дар назар дошт. ҳуқуқ ба нафақа яке аз самтҳои афзалияноки ҳуқуқи иҷтимоии давлат мансуб меёбад. аз муқаррароти моддаи 39 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма гирифта, мақсади асосии он таъмини кафолати иҷтимоии шаҳрвандон дар пиронсолӣ, маъюбӣ, маҳрум шудан аз саробон ва дигар ҳолатҳои пешбинамудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. муҳимияти низоми таъминоти нафақа дар он зоҳир мегардад, ки ба ҳар як шаҳрванд новобаста аз миллат, нажод, ҷинс, эътиқоди динӣ, вазъи молиявӣ ва ғайра ҳуқуқ ба нафақа дода шудааст, агар ба фаъолияти меҳнатӣ машғул шуда бошад ё ин ки дар ҳолати пешбинамудаи қонунгузорӣ ӯ чунин ҳуқуқро пайдо намуда бошад. баъд аз соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон, амалӣ намудани таъминоти нафақаи шаҳрвандон то 1 январи соли 1994 дар асоси қонунгузории собиқ Иттиҳоди шӯравӣ идома ёфт. пас аз он вазъи сиёсӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, чуноне ки ҳамагон медонем, ҷанги шаҳрвандӣ сурат гирифт. ҳукумати Тоҷикистон кӯшиш намуд, ки бо назардошти хуб шудани вазъи сиёсии кишвар барои ташаккули низоми таъминоти нафақа ва рушд бахшидани он, қонунгузории соҳаи таъминоти нафақаро боз мукаммалтар намояд ва нахустин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини нафақаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 январи соли 1994 мавриди амал қарор гирифт.
طبق معیارها ماده‌های قانون مذکور یکچند اسناد معیاری حقوقی تهیه و قبول کرده شدند که در عموم نظام نفقه شهروندان را تشکیل دادند. برای مطابق نمودن نظام قانونگذاری صاحب طلبات زمان و امکانیت‌های اقتصادی در کشور چند مرتبه قانون مذکور و تغییر لایحه‌ها روبرو گردید، اما روند گذشت جمهوری تاجیکستان از اقتصاد نقشه‌شوی به اقتصاد بازارگانی و تغییر یافتن مناسبت‌های اقتصادی و اجتماعی در جامعه، رشد یافتن مناسبت‌های خصوصی و مالکیت خصوصی معین نمود که نظام تأمینات نفقوی جمهوری تاجیکستان با پرینسیپ همراهی اساس یافته است، از طلبات زمان معاصر قفا مانده ایستاده است و به اصلاحات کلی نیاز دارد. از این رو مزد میانه محنت 2 سال آخر یا 5 ساله انتخابی تعیین نمودن نفقه به نظام سقراطی دولتی اجتماعی موافق نمی باشد و زیادروی بودجه سقراطی اجتماعی از نفقه را مقرر نمود. برای مطابق نمودن اندازه نفقه به سهم سقراطی شهروندان چند مرتبه توسط وارد نمودن تغییرها به قانونگذاری ساحه معیارهای محدود کننده اندازه نفقه ها قبول کرده شدند. در برابر این در دولت‌های اعضای اتحاد دولت‌های مستقل که با جمهوری تاجیکستان در این ساحه همکاری زیست دارند، با نظر داشت رشد مناسبت‌های جمعیتی در ساحه اقتصادی و اجتماعی جامعه به اصلاحات ساحه نفقه تاجیکستان شروع نمود. در زمینه آموزش تجربه دولت‌های دیگر نظام تأمینات نفقه به پرینسیپ‌های سقراطی تشکیل گردید و اندازه نفقه به اندازه سهم سقراطی برای پرداخت شده موافق کرده شد و در برابر این به هوسمند گردانی شهروندان برای اشتراک فعال در این یا نظام سقراطی جهت در آینده پیدا نمودن حقوق به نفقه در سطح ارزنده مساعدت کرده شد. بنابر سبب گذشتن به نظام نفقوی جهانی در جمهوری تاجیکستان 12 ژانویه سال 2010 تحت رقم 595 قانون جمهوری تاجیکستان درباره نفقه‌های سقراطی و دولتی از جانب سوبیکت‌های تشبث قانونگذاری قبول کرده شد تا مورد عمل قرار گرفتن این مسئله وابسته به تطبیق آن از جمله معین نمودن صلاحیت، وظیفه و ساختار مقامات دولتی در ساحه سقراطی حتمی نفقوی، تعیین، اندکساسیا و پرداخت نفقه ها را عملی می‌نمایند. تجدید نظر شده تعیین، مبلغ‌گذاری و پرداخت نفقه ها به صلاحیت یک ساختار واگذار شد و زمینه مادی، تکنیکی و کادری آن مستحکم گردید. جهت مرحله به مرحله تطبیق نمودن اصلاحات نظام تأمینات نفقه از 1 ژانویه سال 2013 قانون درباره نفقه‌های سقراطی و دولتی در برابر قانون جمهوری تاجیکستان درباره تامین نفقه‌های شهروندان جمهوری تاجیکستان مورد عمل قرار داده شد. همین تدبیرها برای گذاشتن زینه به زینه به نظام نوی نفقه در جمهوری تاجیکستان مساعدت نمودند. برای نائل شدن به این مقصد در یک چند معیارهای قانون جمهوری تاجیکستان درباره نفقه‌های سقراطی و دولتی، یعنی قسم 1، 2، 6 ماده 18 سرخط 1-2 قسم 1 ماده 51 قسم 1 ماده 62 از سال 2013 و معیارهای ماده 24 و قسم 4 ماده 46 از 1 ژانویه سال 2017 مورد عمل قرار داده شدند و تحلیلان نشان می‌دهند که در مجموع امروز می‌توانیم با نظر داشت اندیشه عالمان و معیارهای قانونگذاری تأمینات نفقه را همچون مجموع انستیتوت‌ها و معیارهای حقوقی، اقتصادی و تشکیلی در جمهوری تاجیکستان عمل کننده برای به تأمینات مادی و در شکل نفقه تأمین نمودن شهروندان معنیداد نمایند. تأمینات نفقه در 3 جنبه بررسی کردن ممکن است، چون که از یک طرف همچون کاتگوری حقوقی، بعدا همچون کاتگوری اجتماعی و سوم همچون کاتگوری اقتصادی. به معنای حقوقی تأمینات نفقه همچون یک انستیتوت حقوق که مناسبت‌ها را در ساحه تأمینات نفقه تنظیم می‌کند فهمیده می‌شود. به معنای اجتماعی این مجموعه نمودها و شکل‌های فعالیت نفقوی میباشد و به معنای اقتصادی باشد. تأمینات نفقه همچون حفظ مادی قسم علاوه اهالی فهمیده می‌شود.
худи нафақа бошад, пардохтҳои ҳармоҳа ба шахсоне мебошад, ки ба синни нафақа расиданд, маъюбӣ доранд, саробонашонро аз даст доданд ё фаъолияти дарозмуддати касбӣ доранд ва он имкон медиҳад, ки инсон ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам аз ҷиҳати рӯҳонӣ пурра зиндагии худро пеш барад. мақсади таъминоти нафақа аз хатари ноамнӣ дар пинҳонсолӣ, маъюбӣ ва дигар ҳолатҳои аз даст додани саробон ҳифз намудани шахсони алоҳида мебошад ва моҳияти категорияи таъминоти нафақа дар як қатор функсияҳо зоҳир мегардад. аз ҷумла функсияи иҷтимоӣ, яъне фароҳам овардани шароит барои ҳаёти мӯътадили одамоне, ки ба категорияи эҳтиёҷманди таъминоти иҷтимоӣ дохил мешаванд. дуюм функсия аз нав тақсимкунӣ, яъне ҷуброни даромаде, ки ба шаҳрвандон то аз даст додани қобилияти меҳнатӣ доштаанд. сеюм функсияи ҳавасмандкунӣ, яъне робитаи байни натиҷаи фаъолияти меҳнатӣ ва нафақаи ояндаи таъминшаванда. чорум функсияи ҳолатӣ, яъне маблағи музди меҳнати мақоми кормандро нисбат ба дигар ҳам аз рӯи уфуқӣ ва ҳам аз амудӣ муайян мекунад. панҷум функсияи танзимкунанда, яъне танзими сифатии муносибатҳои ҷамъиятӣ вобаста ба таъйини нафақа. шашум функсияи сиёсӣ, яъне ҳамоҳангсозии манфиатҳои аъзои эҳтиёҷманди ҷомеа ва онҳое, ки сарватҳои моддӣ ба вуҷуд меоранд. агар вазифаи сиёсии таъминоти нафақаро васеътар баррасӣ кунем, он гоҳ онро метавонем ҳамчун механизми татбиқи асосҳои сохтори конститутсионӣ ё консептуалӣ таркиби татбиқи ҳуқуқи шаҳрвандон оид ба таъминоти нафақа баррасӣ намоем. ҳафтум функсияи муҳофизатӣ, яъне тадбирҳои давлат барои саривақт ва воқеӣ таъмин намудани татбиқи ҳуқуқҳои шаҳрвандон ба таъминоти нафақа ва ҳифзи муносибатҳои ҷамъиятӣ вобаста ба таъйини нафақа мебошад. ва ҳаштум функсияи ҳуқуқиёҷаткунӣ, яъне саривақт, одилона, дуруст ба вуҷуд овардани меъёри ҳуқуқӣ дар соҳаи таъминоти нафақа аст. яъне дар саволи аввал мо бевосита оид ба қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, таърихи ба вуҷудои таъминоти нафақавӣ, инчунин мафҳуми таъминоти нафақавӣ, мафҳуми нафақа ва функсияҳои таъминоти нафақавиро баррасӣ кардем. акнун мегузарем ба баррасии саволи дуюми мавзӯи имрӯза, ки низоми таъминоти нафақа аст. истилоҳи таъминоти нафақа ба маънои васеъ ҳамаи намудҳои нафақаро, ки дар доираи низоми нафақа ва шаклҳои он таъминоти нафақавӣ давлатӣ ва суғуртавии нафақа ташкил ва пардохт мешаванд, дар бар мегирад. нафақаҳо ин пардохтҳои пурраи ҳармоҳии молиявӣ мебошанд, ки маблағи он тартиби муайян кардани андоза дар асоси музди меҳнати гузашта, ки аз рӯи онҳо таъминоти нафақа таъин карда мешавад, ё ин ки аз ҳисоби бюҷети давлат сурат мегирад. мисоли оддӣ метавонем чанд давлати хориҷаро биёрем. масалан, дар Русия 4 намуди асосии нафақа вуҷуд дорад: нафақаи суғуртавӣ, давлатӣ, ҷамъшаванда, ихтиёрӣ. ё ин ки дар Қазоқистон 3 низоми нафақа амал мекунад, ки онҳоро метавонем ба асосӣ, ҳамбастагӣ ва ҷамъшаванда ҷудо намоем. дар Тоҷикистон бошад, мутобиқ қонунгузории амалкунанда 4 намуди нафақа, яъне нафақаи суғуртавӣ, давлатӣ, ки баъзан иҷтимоӣ низ меноманд, касбӣ ва барои хизмати дарозмуддат, ки ном ҳам дорад, ва хизматчиёни ҳарбиро муқаррар мекунад. дар асоси моддаи 6 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон низоми ягонаи таъминоти нафақа иборат аз 2 намуди нафақа аст, яъне таъминоти нафақаи суғуртавӣ ва таъминоти нафақаи давлатӣ ё ин ки иҷтимоӣ. нафақаи суғуртавӣ пардохти пулие, ки барои шахси суғурташуда дар низоми давлатии суғуртаи нафақавӣ таъин гардидааст. мутобиқи қонун намудҳои зерини нафақаи суғуртавӣ таъин ва пардохт карда мешаванд: нафақаи суғуртавӣ аз рӯи синну сол, нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбӣ ва нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маҳрум шудан аз саробон. таркиби нафақаи суғуртавӣ аз рӯи синну сол ва маъюбӣ аз қисмҳои суғуртавӣ ва захиравӣ иборат мебошад ва дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои давлатӣ ва суғуртавӣ
нафақаи давлатӣ ё ин ки иҷтимоӣ пардохти ҳармоҳии давлатӣ ки мутобиқи қонун бо мақсади таъминоти иҷтимоӣ ва дастгирии моддии гурӯҳи муайяни аҳолӣ ки ба нафақаи суғуртавӣ ҳуқуқ надоранд таъин карда мешавад ва мутобиқи қонунгузори амалкунанда ин намуди нафақа низ ба се гурӯҳ ҷудо карда мешавад, яъне нафақаи иҷтимоӣ аз рӯи синну сол, нафақаи иҷтимоӣ аз рӯи майёбӣ ва нафақаи иҷтимоӣ аз рӯи маҳрум шудани саробон. ва сеюм намуди нафақа дар асоси қонунгузории кишвар аз ҷумла моддаи 53 қонун дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ пешбинӣ шудааст, ки он низ нафақаи касбӣ аст. таъмини нафақаи касбӣ яъне шакли таъмини нафақае мебошад, ки ба кормандони кироя ҳисоби маблағи корфармо вобаста ба шароити махсуси меҳнат барои тадриҷан гум кардани қобилияти корӣ то расидан ба синну соли нафақавӣ пардохт карда мешавад. бо мақсади таъминоти нафақавии касбии шахсоне ки рӯзи пурраи корӣ ба корҳои зеризаминӣ, корҳои дорои шароиташ махсусан зарарнок ва махсусан вазнин, зарарноку вазнин, инчунин ба корҳои дорои шароити махсуси меҳнат машғул мебошанд, инчунин ба корҳои дорои шароити пешбининамудаи қонунгузории Тоҷикистон даст доранд, корфармо ваъдадор аст, ки дар давраи иҷрои чунин корҳо пардохти саҳмҳоро барои суғуртаи ҳатмии нафақаи касбӣ то таъини нафақаи касбӣ таъмин намояд. ва чорум намуди нафақае ки имрӯз ҷой дорад, нафақаи хизматчиёни ҳарбӣ мебошад ва мутобиқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъини нафақаи хизматчиёни ҳарбӣ он низ аз се намуд иборат аст, яъне нафақаи хизматчиёни ҳарбӣ барои собиқаи хизматӣ, барои маъюбӣ ва бинобар бесаробон мондан. яъне мо шумо дар мавзӯи дуюм таҷрибаи қонунгузории давлатҳои хориҷӣ оид ба низоми нафақа ва қонунгузории кишварро оид ба чор намуди нафақа, яъне нафақаи суғуртавӣ, давлатӣ, касбӣ ва барои хизматчиёни ҳарбӣ мавриди баррасӣ қарор додем. акнун мегузарем ба баррасии саволи сеюми мавзӯи имрӯза, ки бунёдҳои давлатӣ ва махсуси таъини нафақа ном доранд. дар Тоҷикистон бунёди нафақавӣ ба давлатӣ ва хусусӣ тасниф карда мешавад. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 июни соли 1996 таҳти рақами 278 дар бораи ташкили бунёди ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 июли соли 1996 бунёди ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи фонди нафақаи ҷумҳурии Тоҷикистон, фонди суғуртаи давлатии иҷтимоии Федератсияи Иттифоқҳои Касбаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва фонди шуғли Вазорати меҳнат ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шудааст. аз 1 январи соли 1998 ҳиссаи суғуртаи ҳатмии иҷтимоие ки ба корхонаҳо, ташкилотҳо ва муассисаҳои ҳамаи шаклҳои моликият ба ғайр аз ташкилотҳои ҷамъиятии маъюбон ва нафақахӯрон, корхонаҳо, ташкилотҳо ва муассисаҳои таълимии онҳо месупоранд, фонди музди меҳнат ба андозаи 30% муқаррар карда шудааст. муқаррар карда шуд инчунин, ки аз соли 1996 аз 38% ҳиссаҷудокунии корхонаҳо, муассисаҳо ва ташкилотҳо барои суғуртаи иҷтимоӣ, 39% ба Федератсияи Иттифоқҳои Касбаи ҷумҳурии Тоҷикистон барои иҷрои вазифаи ҳифзи саломатии меҳнат, ҳифзи ҳуқуқҳои аҳолӣ, солимгардонии кормандон ва оилаҳои онҳо, донишҷӯён, хонандагон ва 1% ба мақомоти хадамоти давлатии шуғли аҳолӣ барои татбиқи тадбирҳои сиёсати шуғли аҳолӣ ва самаранокии хизмати шуғли аҳолӣ ҷудо карда мешаванд. дар асоси фармоиши агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 феврали соли 2016 таҳти рақами 11 дар бораи тартиби таъин ва пардохти нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ, нафақаи суғуртавӣ ва иҷтимоӣ бо тартиб муқаррарнамудаи моддаи 58 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ ва тибқи дастурамали муштараки байни агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне Амонатбонк, пардохт карда мешавад. пардохти нафақа ба кӯдаконе ки дар таъминоти пурраи давлатӣ мебошанд ва нафақагироне ки дар муассисаҳои давлатӣ статсионарии хизматрасонии иҷтимоӣ ва таъминоти пурраи давлатӣ мебошанд, аз рӯи меъёрҳое ки моддаи 58 Қонун дар бораи нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ муқаррар кардааст, бо тартиби аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муайян гардидааст, пардохт карда мешавад. ба нафақагироне ки дар муассисаҳои ислоҳии кор қарор доранд,
нафақа ба андозаи пурра ба тартибе ки аз ҷониби агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон муайян гардидааст, пардохт карда мешавад. пардохти нафақаи иҷтимоӣ ба нафақагироне ки берун аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон барои иқомати доимӣ мераванд, дар асоси аризаи ӯ ва пешниҳоди хабарнома дар бораи кӯч бастан аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бо тартиби муқаррамаи қонунгузории кишвар якбора барои 6 моҳи оянда пардохт карда мешавад. баъди он қатъ мегардад. пардохти нафақаи суғуртаӣ ба нафақагироне ки берун аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон барои иқомати доимӣ мераванд, бо тартибе ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шудааст, амалӣ мегардад. нафақаҳо барои моҳи гузашта то 20-уми моҳи навбатӣ аз рӯи реҷае ки аз ҷониби агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мувофиқа ба раёсати бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк муайян шудааст, тасдиқ шуда маблағгузорӣ ва пардохт мешаванд. барои дуруст ҳисоб ва таъин ва пардохти нафақаи суғуртавӣ ва иҷтимоӣ, шахсони зерини раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон масъул мебошанд. тибқи қонунгузории кишвар онҳо ҷавобгариро ба зимма доранд. ё ин ки сардори раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори шуъбаи таъини нафақаи раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо, мутахассиси шуъбаи таъиноти нафақаи раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо ба андозаи нафақа ҳисобот пешниҳод мекунанд, яъне чанд қадар нафақахӯр дар он шаҳру ноҳия қарор дорад, дар кадом маврид нафақаи онҳо таъин нагардидааст, асосҳои пешниҳоди нафақа ва радди он низ ба зиммаи онҳо гузошта шудааст. ва зикр бояд намуд ки дар баробари бунёдҳои нафақаи давлатӣ ки имрӯз пурра функсияи онро агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пеш бурда истодааст, инчунин қонунгузорӣ имконияти пешбининамудаи меъёрҳои кодекси гражданӣ ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фондҳои ғайридавлатии нафақаро аз 28 декабри соли 2005 пешбинӣ менамояд ки шахс метавонад аз фондҳои махсус яъне хусусӣ нафақа истифода барад. фонди ғайридавлатии нафақа шакли махсуси ташкили ҳуқуқии ташкилоти ғайритиҷоратӣ махсус гардондашуда оид ба таъини нафақаи шаҳрвандон ба тарзи ихтиёрӣ мебошад. фонд навобаста аз системаи давлатии таъминоти нафақа ва илова ба он фаъолият мекунад. намуди истисноии фаъолияти фонд аз таъини нафақаҳои ихтиёрии ғайридавлатии шахсони воқеӣ дар асоси шартномаи нафақа сурат мегирад. фаъолияти фонд аз ҷамъоварии саҳми нафақа, ҷамъоварии активҳои нафақа ва ба ҳисобгирии ӯҳдадориҳои нафақавӣ, ҷойгиркунонии активҳои нафақа ба мақсади гирифтани даромад аз сармоятаъин ва пардохти нафақаҳои ғайридавлатӣ ба гирандагон ба тарзи ихтиёрӣ иборат аст. ҳуқуқ ва ӯҳдадории саҳмгузор ва гирандагони фонд мутобиқ қонунгузорӣ муқаррар шудааст ва бояд таъкид намуд ки дар муносибатҳои нафақаи хусусӣ се субъект иштирок мекунанд. яке саҳмгузор, шахси воқеӣ ё ҳуқуқе ки саҳмгузории нафақаро ба манфиати гиранда дар асоси шартномаи нафақа анҷом медиҳад. дуюм гирандаи нафақа, шахси воқеӣ ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрванди хориҷӣ ё шахси бешаҳрванд буда ба ӯ мутобиқ шартномаи басташуда нафақа яъне нафақаи ғайридавлатӣ бояд пардохт шавад. ва сеюм фондҳои ғайридавлатӣ нафақа мебошанд. ҳар як ин субъект дорои ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳое мебошад ки қонунгузории кишвар имрӯз дар асоси шартнома ба зиммаи онҳо вогузор намудаанд. бинандагони азиз, имрӯз ҳамроҳи шумо мо мавзӯи ҳафтуми ҳуқуқи таъминоти иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне таъминоти нафақа дар ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баррасӣ қарор додем ва дар асоси таҳлили се саволи имрӯза яъне мафҳуми таъминоти нафақа ва функсияҳои он, инчунин низоми таъминоти нафақаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва бунёдҳои давлатию хусусии таъминоти нафақа
масъалаҳоро мавриди баррасӣ қарор додем. Хайр, то мавзӯъҳои дигар аз ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ.